мушоҳидаҳо гувоҳи рӯшани он аст, ки баъд аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва албатта дастгириҳои ҳукумати кишвар, бахусус сарвари давлатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бонувони кишвар дар тамоми соҳаҳо озодона фаъолият менамоянд. ба ҳамин монанд дар соҳаи варзиш низ иштироку фаъолият ва дастоварди бонувон назаррас аст. худи мову шумо шоҳиди он ҳастем, ки солҳои охир занону духтарони тоҷик аз фазои истиқлоли давлатӣ истифода бурда баробари мардон на танҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзанд, балки мақомҳои ифтихориро ба даст оварда шарафи кишвари азизамонро ҳимоя менамоянд. ҳамин тавр соли 2024 низ барои бонувони тоҷик дар самти варзиш яке аз солҳои бомуваффақият унвон дода мешавад. иштироки онҳо дар баландтарин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ бозгӯи рушди бемайлони варзиш миёни бонувон дар кишвар аст. дар фазои варзишӣ орзуи ягонаи ҳар варзишгар ин ҳаддиаққал иштирок дар бозиҳои олимпӣ мебошад. яке аз чеҳраҳои ошно барои мухлисони бокс дар тоҷикистон миёни бонувон Миҷгона Самадова аст, ки бо дастовардҳои назарраси худ таи чанд соли охир имконият ба даст овард, то дар ин мусобиқаи рақами 1 роҳхат бигирад. ин гӯем ки бозиҳои олимпӣ орзуи ҳар як варзишгар аст. аз хурдсоли ҳар як варзишгар орзу дорад, ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунад ва медал ба даст биёрад, вале ин насиби ҳар кас ҳам намешавад. барои ҳамон ман худамро яке аз гӯем ки хушбахттарин шахс ба ҳисоб мегирам, ки ман тавонистам, ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок кардам. барои роҳхат ба даст овардани бозиҳои олимпӣ бисёр мо заҳмат кашидем. аз соли 2000 мо бояд дар соли 2020 роҳхати бозиҳои олимпӣ мегирдем. аз сабаби пандемия ман натавонистам, ки дар он ҷо иштирок кунам. барои ҳамин то соли 2024 дар машқҳои дастаҷамӣ аз тарафи роҳбарияти бокси ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар шудем ба бисёр машқҳои дастаҷамӣ. тайёрии хеле хуб дидем ва тавонистем роҳхати бозиҳои олимпиро гирифтем. ҳар як варзишгар бозиҳои олимпӣ мегӯяд ҳамон ҳолати равонияш гӯем ки каме ҳам бошад варзишгарро хаста мекунад. дар бозиҳои олимпӣ ин худаш ҳамин номаш бозиҳои олимпӣ аст, аз сабабе ки 4 сол ба як маротиба мешавад. барои ҳамон ҳар як варзишгар худашро наметавонад ки омода кунад ба ин. барои ҳамин мо тавонистем дар он ҷо иштирок кардем. хеле ҳам бошад боз ҳамон таҳкурсии мо бақоят шуд. баъд аз он дигар мусобиқаҳои аз пеш буда гӯем ки на он қадар чени бозиҳои олимпӣ дар назармон сахт метавад. барои ҳамон аллакай метавонем гуфта, ки дар пеш мусобиқаҳое ки ҳаст тайёрӣ бинем, то чанд қадар мо метавонем то мусобиқа вақте ки ҳамон куракашие ки мебарояд мо метавонем гуфта, ки то ки ҷо мо метавонем рафта. иштирок дар бозиҳои олимпӣ ҳамчунин ман варзишгар метавонам гуфта, ки маро рӯҳан ҷисмонӣ хеле гӯем ки пурқувваттар кард. аслан барои Миҷгонае, ки соли 2023 беҳтарин марҳилаи фаъолиятро дошт, соли 2024 ба гуфтаи худаш на он қадар хуб сипарӣ гардид. нақшое ки буд, ки ман орзу доштам, ки орзуи аз хурдсолӣ орзуям буд, ки медали бозиҳои олимпиро гирам. 4 сол заҳмат кашидам, хеле меҳнат кардам, ки дар ҳамин бозиҳои олимпии Париж 2024 медал гирам, аммо нашуд. барои ҳамин ин яке аз гӯем ки орзуи аввалин дараҷаам буд. барои ҳамон нашуд. сабаб дар он буд, ки камеам бошад хатоги доварон буд. натавонистанд, ки ҳамон қадар рақобате ки кардем
бо ҳисоби 3-2 ғолибиятро ба ман надоданд. ин хайр боз ки ҷои ягон ҷои машқода каме ҳам бошад хатогӣ рафтагист. ҳарчанд барои роҳхат гирифтан беҳтарин омӯрҳоро бо худ дошт, аммо иштирокаш дар мусобиқаҳои сатҳӣ барои худаш қобили қабул набуд. ба яке аз чунин мусобиқаҳо метавонем иштироки ӯро дар чемпионати Осиё ворид созем. Аслан рақобатҳо дар ин мусобиқаҳо ба нафъи Миҷгона набуданд, аммо ин нокомиҳо пушти худ сабабҳоеро доштанд, ки шояд то ҳол мову шумо надонем. вазамро фаровардан каме ноҷо, каме бемор шудам. дар дуюм рақобати ман чӣ хеле ки ҳамагон дид, бениҳоят рақобати гӯем ки вазнин гузарондам. дар ҳамин қадар соли тӯлонии варзишиам аввалин маротиба ман хеле гӯем ки рақобат кардам. аз ҳама рақобати душвортаринам дар ҳамин соли варзишиам ҳамин рақобатам буд. ҳарчанд худи Миҷгона соли 2024-ро ба хубӣ ёдоварӣ намекунад, аммо дастовардҳои ӯ дар мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ бозгӯи муждани беҳтарин будани ӯст. иштироки ӯ дар мусобиқаи байналмилалии Странҷ ё худ чемпионати хурди ҷаҳон оид ба бокс, ки дар мамлакати Болгария баргузор шуд, яке аз натиҷаҳои беҳтарин дар фазои бокси тоҷик буд. ӯ дар ин мусобиқа 4 рақобат сипарӣ кард ва дар финал мувоҷиҳи шикаст гардиду медали нуқраи мусобиқаи мазкурро ба даст овард. From Tajikistan, Mijgona Samadova. дар ин баробар ҳунарнамоии ӯ дар мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри Хабаровски Русия мавриди таваҷҷӯҳи мухлисон буд. ӯ бо шикаст додани ҳамаи ҳарифони худ ба финал рафт ва медали нуқраи мусобиқаи мазкурро ба ватан овард. ҷоизаҳои мазкур барои хазинаи дастовардҳои Федератсияи бокси Тоҷикистон аҳамияти хоса доранд. акнун дар соли 2025 нақша ва ниятҳои Миҷгона дар роҳи бокс тамоман дигар аст. Mijgona Samadova, Tajikistan is the silver medalist. ман метавонам гуфта ки дар соли 2025 бисёр натиҷаҳои нағз мебиёрам. баъдан ҳамин ҳарифе ки баромад кардам аз давлати Ӯзбекистон, мехоҳам ки дар ягон мусобиқае ки дигар аз пеш мешавад, аввалин рақобатам бо ҳамин бошад. нақшаҳо дар соли 2025 бисёр аст, барое ки дар соли 2025 гӯем ки баъд аз бозиҳои олимпӣ ин чемпионати ҷаҳон аст. мо чемпионати ҷаҳон дар соли 2025 аст. барои ҳамон бисёр нақшаҳо дорам ки машқҳоямро бисёртар кунем ва ҳамчунон ин нақшаҳо аз ҷониби федератсия аст ва худо кунад ки бисёртар дар машқҳои дастаҷамӣ мусобиқаҳо сафарбар шавем, ҳамчунон дар чемпионати ҷаҳон натиҷаи хуб нишон диҳем. миннатдории худамро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баъдан ба раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ, ҳамчунон ба раиси Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон Комилӣ Мирзоалӣ мерасонам ки моро бениҳоят дастгирӣ сахт карданд. маҳз ҳамин дастгирӣ ҳамин касон буд ки мо тавонистем дар бозиҳои олимпӣ иштирок карда. мусаллам аст ки соли ҷорӣ Федератсияи бокс яке аз серҷоизатарин ниҳодҳои варзишӣ ба ҳисоб меравад. яке аз чеҳраҳои муваффақи дигар миёни бонувон дар соли 2024 Фариноз Абдуллоева буд. номбурда соли равон дар чемпионати Осиё ширкат варзида унвони қаҳрамонии ин мусобиқаи бонуфузро касб намуд. Фариноз дар мусобиқаи мазкур маҳорати волои варзишии худро нишон дода тавонист ки дар рӯзи фараҳ ва таърихӣ ки ҳар фарди тоҷик бо ифтихору фараҳмандӣ 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатиро ҷашн мегирифт, пирӯзиро ба даст оварда парчами меҳанро миёни кишварҳои дунё парафшон намояд. соли 2024 хеле соли хуб буд ки дар ин сол ман дар чемпионати Осиё ки дар шаҳри Абу-Даби Ал-Айн буд ки ман сазовори ҷои аввал гардидам
ва якум рақиби ман аз Қазоқистон буд ки ӯро 5-0 мағлуб кардам ва дуюм ҳарифам ки аз Узбекистон буд ӯрам 4-1 мағлуб кардам ва сеюм ҳарифам ки аз Индустон буд ӯро 5-0 мағлуб карда ҷои аввалро гирифта парчаи Тоҷикистонро бардоштам. қобили зикр аст ки иштироку ғолибияти Фариноз Абдуллоева дар чемпионати Осиё ягона дастоварди ӯ дар соли 2024 нест. Ин муштзанбонуи тоҷик дар соли равон дар чандин мусобиқаҳои дигари дохиливу берунӣ низ ширкат варзидаву мақомҳои ифтихориро ба даст овардааст. Соли 2024 пеш аз чемпионати Осиё ман дар мусобиқаи Қазоқистон буд ки барои духтарон буд. Ман иштирок кардам ва намояндаи ҷои дуюм шудам. таи солҳои охир дар тамоми соҳаҳо аз он ҷумла варзиш дигаргуниҳои зиёд ба амал омаданд. яке аз рӯйдодҳои муҳими таърихӣ ин расман шомил шудани гӯштини миллӣ ба барномаи варзишҳои ҷаҳонӣ мебошад. яъне баъди унвони байналмилалӣ гирифтани варзиши аҷдодӣ имконият фароҳам омад ки дар соли ҷорӣ барои аввалин бор чемпионати ҷаҳон баргузор гардад. иштироки намояндаҳои беш аз 60 мамлакати дунё бозгӯи он аст ки дар муддати кӯтоҳ ҷаҳониён ба варзиши мо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. дар ин мусобиқаи оламшумул кишвари моро дар баробари паҳлавонони машҳур ҳамчунин бонувони зиёде муаррифӣ мекарданд. яке аз ин бонувоне ки бо ҳунарнамоии худ минбари толоро ба ларза даровард Мадина Қурбонзода буд ки барои ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёфтан як рақобати хеле пуршиддатро бар зидди намояндаи Русия нишон дод. аз 30 то 31 августи соли 2024 дар кишвари азизамон шаҳри Душанбе аввалин мусобиқаи чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштагӣ баргузор гардид ки зиёда аз 62 давлати дунё дар ин мусобиқа иштирок карданд. хушбахтона шогирди мо Мадина Қурбонзода тавонист ки дар ин мусобиқаи бузург мақоми сеюмро ишғол кунад. гарчанде ки ӯ ба наврасии худ нигоҳ накарда дар мобайни калонсолон тавонист ки ба мақоми сеюм шарафманд гардад. охирин мусобиқаи аз ҳама беҳтарин ва хубтарин буд ки ҳам дар ҷудо ҳам дар гӯштингирӣ чемпионати ҷаҳон байни калонсолон буд ки сазовори ҷои сеюм гаштам ва аз ҳарифи худам ки аз ҷумҳурии Россия буд шикаст хӯрдам ва сазовори ҷои сеюм гаштам ва роҳафтода нестам. боз ҳам кӯшиш мекунам. дар ин мусобиқа роҳи Мадина баъди шикаст аз намояндаи рус хотима наёфт. ӯ дар ниҳоят мавқеи сеюми мусобиқаро моли худ кард. аз ҳама муҳим он аст ки партофтҳо ва ҳунарнамоии ӯ дар ин мусобиқа воқеан мухлисонро мафтун мекард. бо боварӣ гуфта метавонем ки ояндаи дурахшони ин гӯштингир моро дар минбарҳои бузурги мусобиқаҳои ҷаҳонӣ зуд аз ҷой бармехезонад. ман аз 2023 ки гран-при дар Душанбе дар номиди гӯштини ҷудо баргузор карда буд, ман 14-сола будам. дар ин мусобиқа байни калонсолон иштирок кардам ки дар ин ҷо 7-ум ҷоро касб кардам ва аз он ҷо барои ман одат шудааст, чунки дар чандин мусобиқа мешавад ки дар байни калонсолон иштирок карда истодам. барои ман он қадар мушкил ҳам нест ва хеле хуб ҳаст. бо калонсолҳо ҳам низ боз барои худам таҷрибаи беҳтаре мешавад. ман ба худ бовар мекунам ки ман пирӯз меоям, ба боварии хуб ба мусобиқа бо ҳарифони худ мубориза мебарам. мо бо боварӣ комил гуфта метавонем ки натиҷаҳое ки мо интизор будем, фикр мекунем ки натиҷаи хуб дод. ҳанӯз ҳоло наврас аст. мо дар оянда аз ин варзишгар хеле умеди калон дорем ва кӯшиш мекунем ки дар соли 2025 ки охирон соли Мадина Қурбонзода дар байни наврасон мебошад,
чӣ дар мусобиқаҳои дохилӣ бошад ва чӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бошад, шаъну шарафи кишвари азизамонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. мо шабу рӯз барои ин дастовардҳо кӯшиш мекунем ки машқу тамрини хуб кунем, чӣ дар ҷумҳурӣ бошад ва чӣ дар берун аз ҷумҳурӣ. кӯшиш мекунем ки ба машқҳои дастаҷамъӣ ба дигар давлатҳо сафар карда маҳорати варзишии ӯро баланд бардорем. соли 2024 барои Мадина Қурбонзода фақат бо аввалин чемпионати ҷаҳон хотима наёфт. ӯ ҳамчунин дар чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва дохилӣ иштирок кардааст ва мақомҳои хуберо касб намудааст. аз он ҷумла иштироки ӯ дар мусобиқаи байналмилалӣ дар Узбекистон ва чемпионати ҷаҳон миёни наврасон аз хотирмонтарин мусобиқаҳое буданд, ки Мадина умурҳои хуберо ба қайд гирифт. дар соли 2024 барои ман соли бобарор буд, чунки дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардам ва натиҷаҳои хубро назаррас шудам. ва дар аввалин мусобиқаам дар Узбекистон буд, ки дар инҷо дар вазни 52 килограмм иштирок кардам, сазовори медали биринҷӣ гаштам. ва баъд аз он дар намуди гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ дар вазни 52 килограмми низ иштирок кардам дар байни духтарон. дар инҷо сазовори аввал гаштам, ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардида буд. дар мусобиқаи байни наврасон аз намуди ҷудо дар байни наврасон чемпионати ҷаҳон баргузор гардида буд. дар инҷо ҳафтум ҷоро касб кардам. дар соли 2024 бо ҳамроҳи шогирдамон тавонистем, ки дар 7 мусобиқа иштирок кунем, ки аз инҳо 4таашон мусобиқаҳои байналмилалӣ буд ва 3таашон мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ. хушбахтона дар 10 то 12 апрели соли 2024 дар шаҳри Тошкенти Ӯзбекистон ҷоми Осиё баргузор гардид, ки Мадина тавонист, ки дар ду сину сол иштирок кунад, ҳам байни наврасон ва ҳам байни ҷавонон. хушбахтона дар байни наврасон ӯ ба мақоми сеюм шарафманд гардид ва дар байни ҷавонон мақоми панҷумро ишғол кард. хуллас, Мадина Қурбонзода аз чеҳраҳои хеле машҳур миёни фазои варзишӣ, махсусан гӯштин аст, ки тамоми мухлисон аллакай ӯро мешиносанд. нақшаҳои ин варзишгарбонуи тоҷик дар соли оянда хеле ҷиддӣ аст. дар пеш моро бозиҳои Осиё ва чемпионати ҷаҳон моро интизор аст ва дар инҷо мо пеш аз ин бо устодам нақшаҳои пешакӣ гирифтем ва тамринҳои ҷиддӣ карда истодаем, ки дар ин мусобиқаҳо иштирок кунем. ба боварӣ комил метавон гуфт, ки мо метавонем дар инҷо натиҷаи хубро ба даст биёрем. мо варзишгарон миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем, ки барои мо тамоми шароитҳоро муҳайё карданд. мо метавонем хоҳ духтарон, хоҳ писарон дар тамоми мусобиқаҳо иштирок кунем ва давлати худро муаррифӣ намоем. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, то бозиҳои олимпӣ 2028 дар давлати амрико баргузор мегардад. барои ин олимо вақт ҳаст, 4 сол вақт ҳаст. мо дар кӯшиш мекунем, ки дар тӯли ин 4 сол холҳои бозиҳои олимпиро ҷамъ кардан дар кор, барои ин дар мусобиқаҳо зиёдтар иштирок кардан дар кор, ки ба бозиҳои олимпӣ роҳхат бигирем. ягона орзуи ҳам Мадина Қурбонзода ва ҳам ман ҳамчун мураббӣ ҳамин аст, ки мо на танҳо дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунем, мо кӯшиш мекунем, ки шабона рӯз кӯшиш мекунем, ки дар бозиҳои олимпӣ ё ки чемпионати ҷаҳон бошад ё ки бозиҳои олимпӣ ягон дастоварде барои худ, барои миллату ватани худ биёрем. соли 2024 барои варзишгарбонувони риштаи таеквондо ITF ва кикбоксинг низ соли хотирмон ва натиҷаовар буд. онҳо дар давоми ин сол тавонистанд дар чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат варзанду маҳорати волои варзишии худро нишон дода, парчами меҳанро миёни кишварҳои дунё парафшон намоянд. соли 2024 барои ман соли хеле хуб буд, чунки ман тавонистам, ки сазовори 3 ҷои аввал гардам.
ман на танҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардам, балки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам тонистам рафта ва худамро нишон диҳам. Ман дар соли 2024 дар якчанд мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардагӣ ҳастам, вале дутои он ҷоми ҷаҳон мебошад ва дар ҷоми ҷаҳон якумаш дар Туркия буд, дуюмаш дар Тошканд. Дар Туркия 41 давлат иштирок кардагӣ буд ва дар он ҷо ман тавонистам ки ҷои якумро ишғол намоям ва парчами давлатамонро баланд бардорам. Ман дар соли 2024 тавонистам ки дар 3 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кунам. Ин дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳони Туркия, ҷоми ҷаҳони Тошканд ва чемпионате ҷумҳуриявӣ дар Казахстон. Меня зовут Амонзада Марьям, мне 13 лет, я уже занимаюсь кикбоксингом и тэквондо 5 лет. Я участвовала во многих соревнованиях. В 2024 году я участвовала в соревнованиях в Узбекистане, Кубок мира в Узбекистане, и заняла первое место. Вышла с соперницей из Узбекистана, она была старше меня и явно больше меня. Я вышла в финале, выиграла ее. В полуфинале я вышла тоже с узбечкой и тоже выиграла ее, получив первое место. теквондо ИТФ аз дӯстдоштатарин варзиш миёни бонувон дар кишвар ба ҳисоб меравад. соли 2024 барои намояндаҳои ин навъи варзиш яке аз марҳилаҳои бобарур ба ҳисоб меравад. иштироки онҳо дар чемпионати ҷаҳон дар Узбекистон ва мамлакати Туркия беҳтарин оморҳоро ба бор овард. гулдухтарони мо дар ин мусобиқаҳо чандин маротиба рӯи суфраи ифтихорӣ баромаданд ва шумораи зиёди медалҳо, аз он ҷумла чанд тилло ба даст оварданд. Меня зовут Искандарова Александра, мне 14 лет. Я уже на протяжении 7 лет занимаюсь тэквондо и кикбоксингом. У меня достаточно для моего возраста медалей, я так думаю. И я также много участвовала как на республиканских чемпионатах, так и на заграничных чемпионатах. Золотые медали я получила уже в этом году в сентябре, в конце сентября, на Кубке мира в Ташкенте. В Ташкенте я выходила около 5-6 раз, и также сильные соперники были, но у меня была мотивация тренера, были значительные тренировки, очень хорошие достатки от тренеров и родителей. И в итоге у меня все-таки получилось забрать 2 первых места, и за 2 первых места также давали кубки. В этом мне помогли поддержка друзей и родных, также очень хорошие условия в нашем зале. В нашем зале очень хорошие условия для того, чтобы стать чемпионкой мира. И в будущем я надеюсь, что этот спорт станет олимпийским видом спорта, и я попробую завоевать первые места. Соли 2024 барои ман хеле ҳам рангоранг гузашт, барои он ки ман дар ин сол дар 2 ҷоми ҷаҳон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардам. яке аз онҳо ки дар Туркия шаҳри Стамбул баргузор шуда буд ва дуюмаш дар Узбекистон шаҳри Тошканд. Дар Стамбул дар ҷоми ҷаҳон дар байни 42 давлат ман тавонистам ҷои сеюмро ишғол кунам. Ман хеле ҳам рақобати вазнин доштам. Дар вазнам беш аз 10 ё 15 нафар буд. лекин ман тавонистам ки дар ҷои намоёнро дар мусобиқа ишғол кунам ва
парчами Тоҷикистон баланд бардорам. вақте ки ман ҷои аввалро ишғол намудам ва дар байни 41 давлати дунё маҳз парчами мо парафшон гардид ва суруди миллии мо садо дод, маро як эҳсосоти фаро гирифт ки ба шумо расонда наметавонам. як эҳсоси такрорнашаванда, як эҳсоси гуворо ва танҳо варзишгар метавонад ин эҳсосро дарк кунад. бо дар назар дошти он ки варзиш аз он ҷумла таеквондо идф дар кишварамон васеъ рушд кардаасту ҳаводорони хеле зиёд дорад, ҳукумати кишвар шароиту имконоти мусоидро барои онҳо фароҳам овардааст. масалан, таъсис додани федератсияҳои кикбоксинг ва таеквондо дар шакли як ниҳоди бузурги варзишӣ метавонад далели гуфтаҳои боло бошад. феълан федератсияи мазкур барои ҷалби ҳарчи бештари духтарон ба ин навъи варзиш лоиҳаҳои зиёдеро ба роҳ мондааст. соли 2024 яке аз солҳои беҳтарин дар таърихи федератсия ҳисоб мешавад, барое ки мо ба 2 ҷоми ҷаҳон бачаҳо сафарбар кардем, варзишгарои аз он ҷумла духтаро ва духтаро ҳамин сол дастоварди баланд ба сазовор шудан 8 медали тилло ба даст гирифтан. ин кӯмаки калон шуд барои даста, барое ки дар мусобиқаи умуми даставӣ мо дар як мусобиқа ҷои сеюмро, дар дигар мусобиқа ҷои чорумро ишғол кардем. агар ҳамин медалҳои духтаро намешуданд, мо ё ки панҷум ё ки ҳафтум ҷо мефаҳмадем. аммо мо ин ҷалб кардани духтаро яке аз ҳадафҳои асосии федератсия мебошад. барое ки мо аз саршавии фаъолият аз соли 91 фаъолиятро сар кардем. якум коре ки кардаги будем, ҳама шароитҳои барои духтаро сохтему ҳаракат кардем ки духтаро тарк накунанд толоро ва машқ кунанд. духтаро яке аз варзишгарои беҳтарин дар федератсия ҳисоб мешавад, барое ки ҳозир миқдори духтаро на кам аз 30% аз миқдори умумӣ. ин бовар кунед, навидон кандом варзиш ба ҳамин қадр духтаро бошанд ки ин боз намуди як ҳарба аст. дар ин намуд духтаро ҷалб кардан қиин, лекин мо тонистем ин духтаро ҳамин вақт машқ карда истодан ва ифтихори Тоҷикистонро баланд карда истодан, парчами Тоҷикистонро мебардоранд ва суруди миллии мо дар тамоми гӯшаҳои ҷаҳон садо медиҳад. хулоса соли 2024 яке аз марҳилаҳои бобарор барои варзишгарбонуҳои тоҷик унвон дода метавонем. дар баробари чеҳраҳои имрӯз муаррифӣ гардида ҳастанд нафарони дигаре ки аз мусобиқаҳои байналмилалӣ ба хазинаи варзишии кишвар медалу ҷомҳои зиёдро ворид намуданд. умед ва боварии зиёд аст ки ҳамаи ин интиҳои кор набуда, дар соли 2025 варзишгарбонувони мо ба натиҷаҳои аз ин ҳам беҳтар ноил мегарданду парчами кишвари азизамон боз ҳам парафшон мегардад.